ассалому алайкум бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинен дар акси ҳофизи ҷавон Шаҳроми Абдуҳалим ва чанде пеш дар ютуб канал дар канали Лиртиҷӣ видеое баромад ки Шаҳроми Абдуҳалим вафот кардааст. Не бародарои азиз, ин видео дурӯғай ва бовар накунед. Ҳамаи ин видео, яъне ки ҳамаи ин гапҳое ки он мегӯяд ки аз душанбе омаданаш дар хурған садама шуд, ин ҳамаш як гап аст, яъне ки дурӯғ бофтааст. Каме пеш ман видеоашро тамошо кардам ва мошинеро гузоштанд ва суратҳои Шаҳроми Абдуҳалимро ва каме аз клипашро бурида мондаанд. Дар ҳамон видео, яъне ки Шаҳроми Абдуҳалим садама кардааст ва сурати як шахси бегонаро дар беморхона аст, сурати онро ҳам мондаанд. Не бародарои азиз, ман ҳама инро тамошо кардам ва ин дурӯғ аст ва ман ба шумо доказат мекунам ки Шаҳроми Абдуҳалим зинда аст. Чӣ хеле ки мебинем бародарои азиз, худи Шаҳроми Абдуҳалим дар канали ютубаш Лиртиҷиро собшество мекунад ва мебинед Шаҳром вафот кард навистааст. Не бародарои азиз, ҳама ин дурӯғ аст, бовар накунед ва боқӣ сарбаланду обод бошед. Видеоро паҳн кунед ки то ҳама донанд гапи ин бардурӯғро. аллоҳ нигаҳбон бошад.